як хоҳиши дигаи тоҷикои худмон илтимос ҳамин видеое ки ҳодисаҳои охирон шудагиай дар Москва ҳамин видеоро падилитса накунен, дар группҳо напартоен, дар ватсапото напартоен, комментария накунен, эҳтиёт кунен, барое ки чанд нафараша ҳозир ман инҷа смс як бародари дигарам мемонам ба мисли ҳамин бародар чанд нафар шуда лакай нависондастае ки хоб адело бурдан проверка кардиян телефоношона мақсад агар ҳамин видеоро ёван ҳамин чизоро ёван аз телефоно вазъият безеб мешавад. ба ҳамин хотир эҳтиёт кунен, ҳамин видеоро роӣ накунен, комментария накунен, дар ҳар ҷо ҳар гап назанен, даҳани пӯшида сар танга меган. ҳоли замоне нест хези ҳаёҳӯй кунӣ чӣ кунӣ, ҳамин як гапи ноҷоқатӣ метавонанд против худат истифода баранд. гуфти ҳамун гапҳо вазъиятта безеб кунанд. ба ҳамин хотир бачаҳои тоҷики худмон эҳтиёт кунем. ман дилам барои шумо месӯзад ки ин гапҳоро гуфтесем. мақсад ҳастанд бародарое ки мегиранд